барои худат зиндагиро бисоз ки фардо нагӯӣ ки ба гузашта баргаштан мехоҳам то баъзе ҷойҳояшро ислоҳ кунам. ҳамеша не, вале гоҳе вақто миёни будан ва хостан фосила меафтад. вақтҳое ҳаст ки якеро бо тамоми вуҷудат мехоҳӣ, вале набояд канораш бошӣ. ба хотири ман бо духтарони зиёде дӯстӣ мекунӣ. ба хотири ман духтарони зиёдеро ошиқ мекунониву миёни раҳм мекунӣ. ба хотири ман лабханди духтарони зиёдеро аз лабонашон мегирӣ ва ба хотири ман ашкҳои духтарони зиёдеро мерезонӣ. то маро фаромӯш кунӣ, то маро бисӯзонӣ, вале фаромӯш накун. ба хотири ман ту ҳеҷ гоҳ наметавонӣ якеро сидқан дӯст дорӣ.